Ҳамаро мехоҳам, ки ба ҳамин зиндагӣ, ҳамин шаби ду сотиқ замин шавад, я дар хона ба пули худаш, ҳамин айдари мардуми сар шавад, дар бадар нашавад, дар Карбало хона равад. Дӯстони азиз, модар ҳеҷ вақт фарзанди хича намепартояд, ҳатто ҷонаш дар кор шава, барои фарзанд метаҳад. Илтимос, ҳама каса сарҷам кӯмак кунед. Нафароне ки барои замини модари азиз, ки хона кардагӣ буданд, хона дохтагӣ будем, чапа кардан. Раҳим Продакшн. Салом алейкум, дӯстон, ҳаводорони сомонаи Раҳим Продакшн. Инак мо хона як модари азиз, як модаре ки соҳиби як фарзанди нозанин аст. Ин тифли нозанинро мебинед, аксарияти шумо мумкин хиёл кунед, ки ё яксола, дусолай, аммо ина метрискаи ҳаме додарчаи азизи мо, Тиллоев Исмоил, Тиллоев Исмоилҷон, ки чанд сола шид, апаҷон? 2010 11 сола шуд. Ина 11 сола шид. Қад қомати додари нозанина бинед. Ия чӣ ҳисоби хел шид, очаҷон? Ки яъне таваллуд карданда чӣ қадр вазбин таваллуд шуд, вазбин таваллуд шуд, баъди ҳамун судороги дод. Ҳисоби судорога? Судороги, ҳами 8 моҳ айтанаш нарафт. Вақти ҳама ҷоша зад, фалаҷ кард, баъд судороги буромад айтанаш. Хаба уста уста буромад, як рӯзда чанд рӯзда як бор мегирифт, ҳами хела хела рафт айтанаша. Ки хай, ҳамаи ҷош фалаҷ шуд, хӯрданаш қинай, ҳал карданаш қиндай. Наметонам? Не, не, хӯрдан ҳамиҷа чӣ қадар ҳамиҷа тангай, хӯрок намегзарай ҳамиҷаш. Ягон массаж, ягон лечение мегирен? Чорбоғда ховуш кардам дубор. Хабони поликлиникаи даҳ нигоҳш мекунам, мебарам массаж, свет, ҳама тарафа нигоҳбиниш мекунам. Истиқлолда бисёр хоб мерам. Хай, раҳмат ба ҷаноби олӣ, ки ами ҳамаро ройгон кардам, азоб намекашем. Ба нисоҳо ҳама тарафа хушрӯ нигоҳбиниш мекунам. Табобат барои писарчаи нозанин ройгонай? Ҳама чиш. Ҳам Чорбоз, ҳам Истиқлол? Истиқлол, поликлиникаҳо. Кормандони маъмурият ягон пул мул талаб намекунанд, мисол духтуро? Балисода хоб мерам, не, талаб намекунанд. Хизматрасониш беҳтарин. Доруҳошонам айхудшон мекунанд. Хабо ма худам мебарам пеши асабшинос Ситора Давлатовада мебарам, ва Клара Сергей нида мебарам, лечение ш мегирам, Қараболо мебарам. Тӯли 11 сол мешава, ҳам хеле больница ба больница фаҳм мекардем. Ҳамин ишда мебарам, 2 сол лечение мекунам, бо духтурша алиш мекунам. Шавҳартон қатитонай? Қатимай. Пас барои чи шумо дар хонаи шахси худтон зиндагӣ намекунед? Ба қавле ки шумо мара занг задем, гуфтем, ки дар хонаи модару падарам зиндагӣ мекунам. Мо аввал дар хонаи шавҳарам зиндагӣ мекардем. Ҳамин Фононбанк қарздор шудан ва кори худшон чӣ гирифтан, қарз кардан, ки натонистан дода, омадан аз хона берунмон кардан. 6 сол дар ми дар бадари квартираҳо, хонаи хештаборам ё гаштем. Ҳоз мехоҳам, ки ман ҳамин замини падарма яками илоҷ шава, ки ман онҷо як дарак хона кунам, қати бачаам будром зиндагӣ кунам. То вақти и ҳаста, дига дар ба дар нагардонамш. Қинай, қати хеле кӯдаки касал азобай. Мефорам, ки дар хонаи гармака, ки худмон бошему, зиндагӣ кунем. Баъд ҳамин отам мада замин дода, гуфта: «Ҳамин замин ту хона медозем, ҳамин қати зиндагӣ кун». Падари шумо? Падари ман. Замин замини падари шумо? Ай замини падари ман ҳай. Чанд сола замине ки дарахтош калон калон документаш нотоғрӣ шуд, омадан хонара чапа кардан. Шумо хонара дохтагӣ будед, пас он чапа кардан? Не, ҳамин нав фундамича рехтеста будем ки омадан чапа кардан. Ай ҳисоби ҳукумати шаҳри Сино? Аа, ноҳияи Сино. Ба ман я гирифтам ноҳияи Сино рафтам. Ира гуфтам ман хеле гудак доштам. Чӣ ба шумо омаде хонаям хеле гудака чапа кардем? Гуфтам қатъи қина дар квартирао зиндагӣ кардам. Гуфт ки ай мо калоно ҳастанд бо ҳам калоно ки чизе ки биган мо ҳам хонаи шуморо бо документ карда метиҳем ба хотири ҳамин гудак. Баъд ман арза навистам, ответҳои арза наёмад. Дӯстони азиз, миннатдории худро ба раиси шаҳри Душанбе мерасонем ва сипоси худро мерасонем ки ба ин тифли нозанин ки дар чунин беморхонаҳо ройгон табобат мекунанд, дастгири бениҳоят зиёд. Агар имконият бошад, шахсоне ки ҳамин корро ҳал карда метавонанд, дастгирӣ карда метавонанд ба хотири янами тифли нозанине ки шояд 10 сол, 20 сол Худо умрша зиёд куна, танша сиҳат куна, иншоаллоҳ ки Худованд соқи саломат бихеза, дар бари модар боша. Лек ба қавли дигар чӣ хел гун, ин ғайриимконай. Бисёр кӯшиш кардан дар кор, бисёр ҷо рафтан нашид, ин ғайриимконай. Ҳама кӯшиши ани модар барои ин фарзандай. Баъд аз ин фарзанд шумо ягон тифли дигар ба дунё овардагӣ? Не, не, ман баъди ин накардам, гудак рости гап шуд, не ки иҷозат надодум, накардам ки ман ҳамира хушрӯ нигоҳбин кунам. Вақте ман фарзанддор шавам, дигар я нигоҳбин карда наметонистам хушрӯ. Ба духтуро ба ису усу дута ки мешуд, қиинтар мешуд, ира ман нағз нигоҳ карда наметонистам. Шумо накардам. Ай ҷониби ягон кас барои шумо пешниҳод шуд ки ин қадар азоб накашен, ин кӯдак айдисави соз намешава? Мақсад бар ин ҷойҳое ҳаста ки чунин кӯдакҳоро нигоҳбин мекунанд. Гуфтам чорбоғ дар ҳастай, гуфтам мебарем, месупорӣ, нигоҳбин мекунам, хабараш мегирӣ. Не, гуфтам. Дилам намешава. Дӯстони азиз, модар ҳеҷ вақт фарзанди худша намепартояд, ҳатто ҷонаш дар кор шава барои фарзанд метаҳад. Илтимос ҳама каса сарҷамъ кӯмак кунед. Нафароне ки барои замини модари азиз ки хона кардагӣ буданд, хона дохтагӣ буданд, чапа кардан? Не, навгирча махкам кадаста будем ки чапа кардан. Забора чапар кардан, а? Ҳоло ҳаст ин чапа кардагиш. Ина дӯстони азиз, дар маҳаллаи ноҳияи Сино, дар территорияи Калелин, ҳа? Дар территорияи Калелин дар ҳамҷа шахсоне ки агар кӯмак карда метавонед, илтимос ба ин модари азиз, ба ин фарзанди нозанин кӯмаки худро дареғ надоред. Аз ҷониби падарашам ёрдам мешавад, падарашам ҳамроҳи шумо суҳбат мекунад, рафтуомад доред? Пеш мерем, ҳастем хитиш. Ой дорем, мебинам. Нағзаш мебинам оташа. Ягон ҷо кор мекунад падар? Ха, ками кам кам стройка ягон ҷо дар хидмат Мардикор? корӣ мекунад. Ки намешава охир зиндагӣ. Дорвошта намерасад. Ҳозир шумо дар хонаи падару модар зиндагӣ кардесина? Шавҳари шумо чӣ? Дар хонаи апаш. Баъди доруҳое ки дар балинсоҳо метавон, бо дар хона доруҳои иловагӣ ҳам дорад? Метавон дар хона. Ёша чӣ хел меорен? Кӣ мехарад? Хак пенсаша мегирам. Пенсаш чанд қадар? 170 сомон пенсаша мегирам. Бо ха ягон кас ягон ёрдам тияд. Ягон нафарҳо омадагиан дар ягон идаи чиз омадагӣ дастгирӣ Рамазон кардагиан? дафъа дастгирӣ кардан, хеле лечениша. Ҳамсоя низ дастгирӣ мекунанд? Не, не. Аз ҷониби ягон ҳамсоя дастгирӣ шудагӣ нест? Медонанд ки ҳамхел кӯдак дар ҳаминҷо ҳаст, мисол шумо ҳамхел фарзанд доред? Медонам. Барои нафароне ки ин лаҳза навори моро ҳамроҳи шумо тамошо карданд, ҳамроҳи Исмоилҷон, додари меҳрабони азиз ма ки инем қадарай 11 солаи, дӯстони азиз, 11 сола, синфи чанд мешава? Уже Чор. 4, синфи 4 мешава ки Болош синфи 4 рафтан. Ҳамғулои не, синфи 4-анд, дӯстони азиз. Болои ҳама ин фасли зимистон омадагия. Ман дар хонаи ёдромам ҳоз барои шумо нишон медиҳам, як печка дорам, як хонаи, як кулбаки вайрона, трезоҳо шикастагӣ. Ба хотири анами фарзанди нозанин, ҳарчанд ки чанд қадаре ки дасти шумо мерасад, кӯмаки худро барои анами дареғ надорем. И картаи Алифбанк ай анами модари азиз ба ному насаби кияй? Ному насаби худтонай? Шарипова Зебонисо. Шарипова Зебонисо. Инами корти картаи анами модари азизай. Ман як бор барои шумо пешниҳод мекунам, шахсоне ки дастгирӣ карда метавонед, илтимос кӯмаки худро дареғ надоред. Номери картаи модари азиз 50 58 27 02 80 67 27 33. Ҳамин дуруст? Ҳамин карта ба шумо тааллуқ дорад. Шахсоне ки ягон хиёл накунед, пул кисаи мо мерава ё барои модар, барои гаштан, не, ҳатто киртҳои модар кандагиай, фақат ба хотири анами Исмоилҷон, анами шербачае, ки дар шуқи анами модарай. Ма даромадам, дар саволш додам, ки фарзандтона дӯст медорен? Ҳама ҷонкани ма чӣ гуфт? Ба хотири анами фарзандай. Ҳар яке шумо нағз медонед номерое, ки дар ами регистрация кардагия, кадом номерое? 988 53 25 46. Кадом номерора дар таги видео монем, ки барои шумо занг зананд? Ҳаст нафароне, ки ами дуруни шаҳр меян, кӯмак мекунанд, дархост мекунанд. Кадом номерора монем, ки барои шумо бисёртар қулая занг задан? 988 53 25 46. Анамин номери модар гуфтагӣ дар зери навор навишта мешавад. Аввал то метавонед, ки ба ани модар занг занен. Чӣ хоҳиш, бовар накунед, занг занен. Ҳатто шаҳодатномаи ҳамаи фарзанди нозанин Исмоилҷон дорад, барои шумо пешниҳод мекунад. Ҳама факт, далел ҳаст, фақат кӯмак кунед. Касоне ки шубҳа мекунед, биен ноҳияи Сино, территорияи Калелин, пурсе, номеро ҳаста, биен, ай пеш худтон бине, бовар накунед. И ҳеҷ вақт модар барои як пули кор мекардагӣ, 10-12 ҳазор сомон, 20 000, ки муҳоҷиро меҳнат мекунанд, бо барои чунин модаро, барои чунин фарзандо дасти хайру дароз мекунанд. Ҳеҷ вақт модар хича барои реклама дар ин қадар наворое, ки дар Ютуб мебинед, ин қадар намемонад. Фақат зуруш омадаги анаи модара барои тифли нозанин. Илтимос, кӯмаки худро дариғ надоред, дӯстони азиз. Инак падари нозанин набираи ҷигарбанди худро, ки тӯли ин қадар нигоҳбин мекунад, баъди ин қадар проблемаҳо шиданд, ва суханро ба падари азиз метем. Падарҷон, чӣ гуфтан ин оиде, ки мисол ҳамин фарзанди набираи шумо ҳамин хел шиданд, оиде ки замине, ки ба ҳамин туфа кардагиен, камтар пурратар барои кулли мардум мефаҳмондед? Ҳамин замини чанд сол шуда дар дасти мо. Хай, дарахт парах шинондим, камтараки чизиш кардем. Ҳаминро ман мехоҳам, ки ҳамин 2 сотих заминай ҳамин гудота, агар ҷаноби олӣ муҳтарам ҳамин агар хоҳиш кунам, ҳамин 2 сотих заминро ин мо бидем, пагаем баъд аз сари мезгаре, ира дар ҳеҷ ҷо дигар наметаване хари бибара, қити намерам. Мисол, ҳаминро мехоҳам, ки ба ҳамин зиндагӣ ҳамин соҳиби 2 сотих замин шава, я дар хона ба пули худаш, ҳамин айдари мардуми сар шавад, дар бадар нашавад, дар падало хона равад. Банк хонаша гирифта, бехона, бедар монда. Ина ҳамин хел мо талабдори давлатем, хизмат кардем дар давлат 3 сол дар армия, бачи охирони мо давлат хизмат кардем. Ай давлат ягон камбудӣ надорем. Илоҳум Парвардигор ҷаноби олира дар тамоми рӯи дунё сарбаланд кунад. Тамоми рӯи дунё мешошад ҷаноби оли мо. Ай ҷаноб и тенҷи амонӣ мо ай рӯи ҷаноби оли ай ҳазор бор шукр, тенҷи чизем не, ки ҳамира хоҳиш дорум, ки ай ҷаноби олӣ ҳамин 2 сотих замина, хай, ҳамира падар ҳамира бита, ки ҳамида дар хона дода, ай дари мардуми сар шавад. Падарҷон, ай чӣ ҳисоб замини шумо ҳамин хел шид? Замин аввал дар дасти шумо буд. Ягон ҳамсоя, ягон кас ба ин замин даъвогарӣ доранд? Ягон даъвогарӣ надорад. Дар вақте ки мо дар ин зиндагӣ, мо қариб 50 сол шуда мо зиндагӣ, раи поиз омад, раи поиз моро замин монда бидид, хонаҳомон. Мо серфарзандем, дига фарзандо дига ҷое нафта, ки ҳаме ӯ хай ба дари дур, ба Россия, ба ҳама ҷои ҷо рафтагӣ кор мекунанд, ягон пайсае пайдо мекунанд, бо ба гудак кӯдакро меоранд, не ки и ҳеҷ ҷо рафта намедиҳад. Як кӯдаки инвалид, модараш хай ин ҳами дар каштараш ягон ҷо мера, ягон чиз корхонада кор мекунад, тангаш метаҳанд, қари ҳамин гудак қатича, дига сарбоне надора гудак беғарди бошад. Падари азиз, ба он нафароне, ки ин лаҳза навори моро тамошо карданд ва ба навасаи меҳрабони шумо Исмоилҷон кӯмаки худро дареғ намедоранд, дастгирӣ мекунанд, ва ба он нафароне, ки дар ҳукумати шаҳри Сино кор мекунанд, ман боварӣ комил дорам, ки бо дуюмбора меян ба шумо кӯмаки худро дареғ намедоранд, дастгирӣ мекунанд. Ҳамаш одамои ба аҳли фарҳанганд, мефаҳмидагианд. Ва ба раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ ва ба пешвои муаззами миллат Эмомалӣ Раҳмон ҳамира гуфтанем, дӯстони азиз, ки агар имконият бошад, ба ҳанами Исмоилҷон, ки қаду қоматира бинед, шояд бигӯед 2 сола, 3 солай, балки 11 сол дорад, ба ҳанаме ки барои ҳами модар як сарпаноҳ шава, ки ҳамин модар дар азоб намона. Илтимос, ай ҳамаи шумо эҳтиромона хоҳиш менамоям. Ва бобоҷони азиз, дар охири барнома чӣ гуфтанем ба он нафароне, ки ёрдам мекунанд, дастгирӣ мекунанд? Як дуои хайр метиҳем? Метиҳем, албатта. Аввали Худованди Карим раиси ҷумҳурии моро тани саҳат бита, дили беғам бита, вақти хуш бита, Парвардигор дар тамоми мамлакат сарбаландаш кунад. Худованди Карим и диношам обод кунад, ӯ диношам фарзанди ӯро Рустамҷона. Худованди Карим нигаҳбон дорад, тани саҳат шуда, дили бегам вақт хуш, хотири ҷамъ, ҳама вақт Парвардигор и подшоҳ дар толи сари мо ҳукмрон бошад, дар дунё Худованди Карим хоруҷ накунад, Парвардигор моро дастгирӣ кунад, илоҳам Парвардигор, Худованди Карим дастгирӣ кунад. Ғариборам аё дода брор, мардуме ки ай ғарибо кӯмак мекунанд ба Исмоилҷон. Ғарибое ки мо кӯмак мекунанд, и ҳами бачаҳа ки ҳами Исмоилҷонро ёрдам мекунанд, Парвардигор сарбаландшон бошад, тани саҳатшон бошад, дили ҳаққи дастошон, барори коршон бошад, баракат дар ризқу рӯзишон, баракат дар фарзандашон, баракат дар амри дуротшон. Парвардигор мамлакати моро серию пурӣ тенҷӣ кунад, мулкмонро обод кунад, ҳама вақт ҳами ҷаноби олӣ дар тори сари мо сарбаланд бошад. Омин. Аллоҳу акбар. Э Худо, дар ному ҷону Парвардигор. Омин. Дӯстони азиз, ина як дуои беҳтарин аз падари меҳрабон, ки падари солхӯрда, ки ин дуоро ҳар кас дода наметавонад. Худованд ин дуоро ба ҳар яки шумо насиб кунад. Фақат дастгирира ба Исмоилҷони азиз дареғ надорен. Дӯстони азиз, ҳама мардуми мусалмон, ма медонам, ки мардуми дастбахайрен. Худо нигаҳбон, дӯстони азиз, то барномаҳои оянда.